мегузарем ба лайфхакҳои қулай. Инак аввалин ин функсияи автопадбор. Функсияи автопадбор чӣ маънӣ дорад? Яъне вақте ки мо барои мисол ягон рақами калонро ё худ матни калонро ҷой мекунем ки ба ячейки ки мо ҷой намешавад, хуб ба мисоли сана, он дар намуди ин панҷараҳо кушода мешавад. Барои он ки ин панҷараҳоро гӯем кушоем, то он ҷилаи рақамро метавонем васеъ кунем ва чун мебинед мо ҳар бор бояд чӣ кор кунем? Тахминӣ кушоем. Барои он ки ин кор автоматӣ шавад, мо бояд байни ҳарфҳои ё худ сари ин сунҳо омада байнро интихоб карда, барои мисол ҳозир клики дугона ё худ двойной клик кунем. Ва чун мебинед рақамҳои мо кушода шуданд, барои мисол биёед инҷа низ такрор мекунем. Хуб, клики дугона байни ана ин ду сутун. Хуб, хеле сода ва осон. Мегузарем ба лайфхаки дуввум. Инак дар лайфхаки дуввум мо бояд формула созем. Барои мисол баробар якум рақам ҷамъи дуввум. Хуб, акнун мо бо кадом роҳҳо метавонем дар ҷадвали поён ё худ хатҳои поён ин формуларо такрор карда бошем. Албатта мо метавонем ба ҳар яки он рафта дасти ин чизро аз нав созем. Хуб, роҳи дуюм метавонем ин ячейкаҳоро гирифта то поён, хуб, тариқи ана ин маркер кашоф диҳем. Лекин агар мо қатори зиёд, яъне даҳҳо, садҳо дошта бошем, то охир рафтан вақти бисёр меравад ва ин на он қадар гӯем қулай мебошад. Барои он ки кор қулай шавад, интихоб мекунем катак ё ячейкаи лозимаро ва аз анин тугма ё худ маркер клики дугона двойной клик мекунем. Ва чун мебинед тамоми катакҳо бо формула пур шуданд автоматӣ. Хуб, метавонед ба ҳар яки он бароед ва инҷо бинед. Ин буд дуввум лайфхак. Мегузарем ба саввум. Хуб, саввумин маслиҳати мо ин автоматӣ кунонидани ҷадвал ё худ таблицаи шумо. Барои мисол бар мо зарур мешавад ки гӯем ана ин таблицаро ё худ ҷадвалро гирем, чӣ кор кунем? Яъне сортировка кунем. Сортировка чӣ маънӣ дорад? Яъне мо инҷо дорем якчанд мағоза, якчанд мол ва якчанд менеҷерҳое ки ин молҳоро тақсим мекунанд. Хуб, барои он ки мо ҳар яки кори мағоза ё рафту доду гирифти мол, ҳисоби маоши менеҷерро бароварда бошем, барои он ки мо дасти ҳаминро ҳисоб накунем, мо метавонем ин чизро хуб гирем, видлит кунем ва инҷо мо дорем дар менюи главный. Хуб, ҳаст кнопкаи форматировать как таблицу. Ана инҷо ба мо фарқ надорад ки мо кадом ранг ё кадом намудро интихоб мекунем. Биёед барои мисол ана ин намудро интихоб мекунем. Хуб, дар ана ин диалог мо бояд таблица заголовками интихоб кунем, чун мо сарлавҳа дорем ва интихоб кунем окей. Хуб, баъди сохта шудани ин кор, хуб, чун мо дидем метавонем баъд ранги таблицаҳоро дигар кунем ва аз дилхоҳ дизайн истифода кунем. Гуфтанам монад ки ҳангоми шумо ба ин таблица ворид мешавед, инҷо конструктор кушода мешавад. Вақте ки мебароед, конструктор гум мешавад. Медорем ба таблица ва акнун аз мағозаи лозимаро интихоб мекунем. Барои мисол якум мағоза инҷо мебарояд бор ва суммаи ин мағоза. Видлит се боз ҳам мағозаҳо кушода мешавад. Акнун мо метавонем инҷо пайваст кунем аз менюи конструктор строка итогов. Хуб, чун дидед инҷо итог мебарояд ва акнун шумо метавонед ана инҷо аз ҳама суммаи маблағ ё худ калонтарин рақам, хурдтарин ва ҳисоби меҳонаро бароварда бошед. Мегузарем ба сумма. Ана акнун биед интихоб мекунем мағоза ва биед дуюм мағозаро интихоб мекунем окей. Ва чун мебинед сумма фақат барои ҳамин мағоза мебарояд.
инчунин агар мо ҳатто менеҷерро интихоб кунем, метавонем ҳисоби як менеҷерро бароварда бошем. Хеле қулай. хуб мекушоем ва инро мекушоем ва таблицаи мо аз нав барқарор мешавад. маслиҳати хуб истифода баред дӯстон. хуб, саввумин маслиҳати саввуми мо ин ном дорад выпадающий список, яъне выпадающий список чӣ маънӣ дорад? Барои мисол мо дорем коргар ё худ гӯем мебаҳад ба маълумоти шумо ин метавонад шахс бошад ё дигар аломат, предмет, дилхоҳ матн, хуб ибора бошад. Яъне ҳадаф дар чист? Агар шумо ин ному насабро дар дигар ҷоҳо низ такрор кардани бошед, барои он ки шумо ҳар бор дасти аз клавиатура надароред, мо метавонем инро интихоб кунем. Хуб интихоб кунем. инҷо ном гузорӣ кунем. хуб мешуд мо он номеро гузорем ки дар дигар ҷойҳо истифода накунем, яъне калимае бояд инҷо гузошт ки онро аз он мо кам истифода мекунем. Барои мисол биёед фамилия менависем. хуб даровардем, энтер. хуб қабул шуд. ва анакнун агар мо инҷо такрор карданӣ шавем, интихоб мекунем ному насаб, менюи данные, инҷо аст проверка данных, боз проверка данных. хуб инҷо тип данных аз параметр интихоб мекунем список. хуб аз он мепурсад источник, менависем, яъне бо аломати баробар оғоз мекунем фамилия. хуб баъди оне ки мо навишта шудем, интихоб мекунем окей. хуб баъди окей навиштани мо инҷо чӣ мебинед? Стрелка кушода мешавад, онро пахш карда метавонем дилхоҳ фамилияро бароварда тонем. Метавонем ин ячейка ё тагро дар дигар ҷоҳо копия карда чикор кунем? Ба он гаргонида кунем. беҳтарин амал. мегузарем ба лайфхаки охирон. хуб, дар ин лайфхак, дар ин маслиҳат мо оиди он гам мезанем ки агар ба шумо зарурият пайдо шавад ки хуб маълумоти ду катак ё ду ячейкаро дар як агар ҷамъ карданӣ бошед, яъне мисол Абдуллоев гуфтем Сардор, яъне дар як катак барои он ки Абдуллоев ҳам Сардор пайдо шавад чӣ бояд кард? Биёед мебинем. хуб барои мисол мо мехоҳем ҳавло дар як катак насаб чӣ мебинед? Ному насаб дар ҳархела катакҳои ячейкаҳо мо бояд онро дар якаш гурӯҳбандӣ кунем, яъне Абдуллоев Раҳмат дар як катак чӣ кунем? Баробар интихоб кунем. ана ин катакро интихоб кунем. хуб то интихоб кунем аломати амперсанд. хуб ин дар забони англисӣ shift 7 ва дуюм ячейка ва интихоб мекунем ентер. хуб баъди оне ки мо энтерро пахш кардем, хуб ному фамилия бо ҳам шуд, лекин байни онҳо барои ин биёед инҷо мегузорем пробел. Барои он ки мо пробел гузорем, биёед мо бояд инҷо формуламонро андак тағйир диҳем, яъне ана ислоҳ кардем, яъне ба ҷои холӣ, ба ҷои пробел мо интихоб кардем знак. ва агар мо ин формуларо то поён кашол диҳем, метавонем ҳар як гӯем ячейкаҳои мо ба инҷо биёяд ва вақте ки шумо барои мисол иваз мекунед маълумоти як катакро, инҷо ҳатман иваз мешавад. агар хоҳед ки формула гум шуда бошад, метавонед яъне бе формула ин чиз чун матн ё ибора ному фамилия равад, метавонем интихоб кунем кнопкаи рост, хуб копировать, боз кнопкаи рост ва ҳангоми вставить, яъне инҷо значение мегузорем ва чӣ мебинед? Ному фамилия
гашта меояд. хуб акнун барои он ки мо аз нав ин маълумотро ба шакли аввала баргардонем, метавонем гузарем ба данные, текст ба столбцам интихоб кунем. хуб текст ба столбцам. инҷо аст разделитель, яъне ба разделитель ин пробел ҷой мешавад. Далее хуб инҷо ҳаст он чизе ки байни калимаҳо гузошта шудааст, яъне интихоб мекунем пробел. хуб қабул шуд. Инҷа ба мо чун намуна тақсимот мегардад. Интихоб мекунем далее. хуб инҷо метавонем ягон чиз интихоб накунем ва гатов. Баъд чун мебинед гӯем катакҳои мо бо ҳам ҷудо шуданд. хуб ин буданд он 5 лайфхак ё маслиҳатҳои соддае ки мо мехостем барои шумо пешкаш кунем. истифода баред. дар оянда мо ҳаракат мекунем ба шумо боз лайфхак ё маслиҳатҳои зарурие ки кори шуморо андак қулай ва осон мегардонанд барои шумо пешниҳод карда бошем. барори кор дӯстон.